Салом алейкум хеки калои хам карда дастҳои пеш бикишта салом метиҳад. Хо да вақт салом додан яъне. Ин кор беҳтариш дур шудан аз ин чиз. Беҳтариш дур. Яъне яъне ҳадис Тирмизӣ ба омадае ки ҳадиси Анас Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам саҳобаҳо Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки я Расулаллоҳ ялқа баъзуна соҳибаҳу ав садиқаҳу аянҳани лаҳу қола ла қола юсофиҳуҳу. Гуфт ки я Расулаллоҳ баъзеи мо бародариша во мехӯранд. Аянҳани лаҳу яъне хам шудан, яъне каллаи хам мекунад. Каллаи хам мекунад. Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам ки не гуфт. Чӣ кор кунад? Гуфт ки мусофаҳа. Мусофаҳа фақат чи? Як даст ба даст дода салом алейкум адаги. Даст ба даст дода салом алейкум адаги. Аммо яъне даст болои садр мондан ё ки каллаи хам кардан, ин чизо бояд ки чӣ шавад? Дур шавад инсон. Муносибати ин бо мегӯям ки баъзеҳо аз дур истода дастҳои мебардоранд. Дасти росто бардорем ё чапо мебардорем, агар саҳеҳ бошад намеамон. Чӣ хел мебардорад? Аз ҷои дур истода масалан ишора мекунад. Маъруф кунем. Салом анда. Ҷои салом ишора мекунад. Яъне ин чиз агар умуман ин чиз яъне ҳадис омадагӣ ҳадиси ҳадис Табаронӣ ба ҳадис омадагӣ ҳадис Табаронӣ ба омадагӣ ҳадис саҳеҳ умуман яъне ба ҷамъи туруқиш ба ҷамъ ҳадиси Ҷобир омадагӣ инчунин ҳадиси Анас омадагӣ ба ҷамъи туруқаш ҳадис саҳеҳ ки Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд ки вақте ки мегӯяд ки ман ташаббаҳа лайса минна ман ташаббаҳа биқавмин ла ташаббаҳу ла таташаббаҳу биляҳуди вала биннасара мегӯяд фаинна мегӯяд таслима аляҳуди алишорату биласобиъи ва инна таслима аннасара бимада билакуф. Яъне мегӯяд шумо худотна насорою яҳудиҳо ба монанд накунед. Яҳуди насоро ба чӣ монанд накунед? Чӣ хел монанд накунед? Гуфт ки яҳудиёи саломошон ба чӣ биласоби ба ангуштҳо ё ин хел масалан ё ин хел масалан.